Сархати муҳимтарин хабарҳо: парванда алайҳи даҳҳо корманди милиса, дидори президентҳои кишварҳои Осиёи Марказӣ дар Душанбе ва даргириҳо миёни ҷабҳа ва Толибон. Дуруд, бинандагони азиз, барномаи Навиди бомдодӣ аст, ки бо охирин хабарҳои Тоҷикистон ва ҷаҳон аз студияи душанбегии Радиои Озодӣ тақдиматон мешавад. Имрӯз 22 август аст. Дар 6 моҳи аввали соли ҷорӣ нисбати 27 корманди Вазорати умури дохилии Тоҷикистон барои даст ба ҷиноят задан парванда боз шудааст. Ба иттилои ин ниҳод, кормандони милиса бо иттиҳомҳои гуногун аз қабили сӯистифода аз мансаб ва порагирӣ айбдор шуда, аз кор дар мақомоти умури дохилӣ ронда шудаанд. Дар Вазорати умури дохилии Тоҷикистон ҷузъиёти ба амалҳои ғайриқонунӣ даст задани кормандони милиса ва шахсияти онҳоро шарҳ надоданд, вале дар гузашта исми кормандони ин ниҳод дар пайи сар задани ҷиноятҳои мухталиф расонаӣ шуда буд. Президентҳои кишварҳои Осиёи Марказӣ дар Душанбе мулоқот мекунанд. Вохӯрии панҷуми ҷашнии машваратии сарони кишварҳои Осиёи Марказӣ рӯзҳои 14-15 сентябр дар шаҳри Душанбе таҳти раёсати президенти Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон доир мешавад. Дар ин бора Вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон хабар дод. Ҳамзамон бо ин мулоқот ҷаласаи навбатии Шӯрои сарони давлатҳои муассиси Фонди байналмилалии наҷоти Арал ҳам доир мешавад. Фонди байналмилалии наҷоти Арал дар авоили соли 1993 таъсис шудааст. Вазири корҳои хориҷии Тоҷикистон Сироҷиддин Муҳриддин ҳафтаи гузашта зимни нишасти хабарӣ гуфт, ки дар мулоқотҳо санадҳои муҳим ба имзо мерасад. Муҳимтарин санад эъломияи ҷамъбастӣ хоҳад буд, ки роҳбарони давлатҳо онро тасдиқ мекунанд. Ҳамзамон ду созишномаи дигар ба имзо хоҳад расид: яке дар бахши ҳамлу нақл, дигаре дар бахши сиёсати ҷавонон. Масъулони идораи нақлиёт дар шимоли Тоҷикистон ба сохтмони роҳи байналмилалие шурӯъ карданд, ки қисмате аз он чанд сол боз бо ҷониби Қирғизистон мавриди баҳс қарор дорад. Ин роҳ аз шаҳри Конибодом то ноҳияи Спитамен тӯл дорад ва аз ҳудуди ноҳияҳои Бобоҷон Ғафуров ва Ҷаббор Расулов мегузарад. Дар чанд минтақаи марзӣ ин роҳро сокинони ду кишвар муштарак истифода мебаранд ва борҳо боиси таниш гардидааст. Дар ҳоле ки аломатгузории марзӣ то ҳол пурра муайян нагардидааст, бар асоси кадом мувофиқа ин роҳ сохта мешавад, ҳамкорамон Фарзон Муҳаммадӣ дар ин бора гузориш таҳия намудааст. Роҳсозони чинии ширкати China Railway ба сохтмони роҳе пардохтанд, ки аз ду ҷониб ба гузаргоҳҳои сарҳадии Тоҷикистону Ӯзбекистон мепайвандад. Ин роҳ аз 4 ноҳияи марзии вилояти Суғд мегузарад ва бештар аз 50 километр тӯл дорад. Ташаббускорони ин лоиҳа мегӯянд, роҳи мазкур аҳамияти байналмилалӣ дорад ва бо маблағгузории Бонки Ҷаҳониву ҳукумати Тоҷикистон сохта хоҳад шуд. Ҳозир аллакай минтақаи Кучкак, Конибодом равот пурра идома дорад. Ин тараф Бобоҷон Ғафуров, Ҷаббор Расулов, Спитамен, Бекобод идома дорад. Бинитон, ин тараф аз Хуҷанд, Бобоҷон Ғафуров, Хистеварз мо раҳа васеъ карда рафта истодаем. 4 минтақа идома дорад. Ин албатта раҳи транзитиро мусоидат мекунад. Сохтмони роҳ моҳи марти имсол шурӯъ шуда ва қарор аст то 3 соли оянда ба истифода дода шавад. Вале як қисмати ин шоҳроҳ дар ҳудуди ноҳияи Бобоҷон Ғафуров бо ноҳияи Лайлак аз ҷониби сокинони кишвари Тоҷикистону Қирғизистон муштарак истифода мегардад, ки боиси баҳсҳои марзӣ гардидааст. Ба ин сабаб ин роҳ солҳо боз таъмир нагардида ва ҳоли хароб дорад. Но мы границу не затрагиваем. Вале мо дар марзи кишвари ҳамсоя кор намекунем. Ҳудуди кории мо бештар аз 50 метр аз сарҳад дур аст. Минтақаи мушкилтарин кори мо роҳи Ғафуров Хистеварз аст ва дар он роҳ мо ба минтақаҳои баҳсӣ ворид намешавем. До 50 метров границы мы не будем доходить уже. Аз 18 метр то 46 метр. Масъулони Вазорати нақлиёт умед доранд, ки дар ҷараёни амалишавии ин лоиҳа кори комиссияи таъину аломатгузории марз ба поён мерасад ва монеае барои сохтмони роҳ ба вуҷуд намеояд. Аммо то ҳол маълум нест, ки дар чанд километри ин роҳ барои бозсозиаш ба мувофиқа расиданд ва чанд километри дигари баҳсӣ боқӣ мондааст. Аз тарафи сарҳадии ҳамсоя Ҷумҳурии Қирғизистон ва Ҷумҳурии Тоҷикистон Баҳсу мунозира мақсад баррасӣ рафта истодааст, ки оиди ин масъала сохторҳои нақлиёту баррасӣ доранд, оле бо дида мебаранд оиди ин масъала. Тоҷикистон бо Қирғизистон 980 километр хатти марз дорад, ки аз он 664 километраш муайян шудааст. Даъво сари дастрасӣ ба замину роҳу чарогоҳ, манбаъҳои обу дигар манобеъ боиси сар задани ихтилофҳо миёни сокинони наздимарзӣ ва ҷалби низомиён аз ҳарду тараф шудааст. Комиссияи таъину аломатгузории ду кишвар беш аз 20 сол боз кор мекунанд, вале то ҳол ба мувофиқаи ниҳоӣ нарасидаанд. Дар охирин дидор ба иттилои Вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон танҳо гуфта шудааст, ки вохӯрӣ дар фазои дӯстию ҳамдигарфаҳмӣ баргузор шуд, аммо ҷузъиёти он ошкор нагардид. Фарзон Муҳаммадӣ, Радиои Озодӣ, шаҳри Конибодом. Ҷабҳаи муқовимати миллии Афғонистон мегӯяд, дар як ҳамла дар вилояти Кописо чанд нерӯи толибонро кушт ва шуморе аз онҳоро захмӣ кард. Толибон то кунун вокуниш нишон надоданд. Вилояти Кописо дар ҳамсоягии Кобул, Парвон ва Паншер ҷойгир аст. Намояндагони ҷабҳа рӯзи 20 август дар баёнияеш дар шабакаҳои иҷтимоӣ гуфтанд, нерӯҳояшон шаби шанбе ба қароргоҳи толибон дар маркази ноҳияи Кӯҳистон ҳамла кардаанд. Бар пояи ин баёния дар натиҷаи ҳамла 3 нерӯи толибон кушта ва 2 тани дигар захмӣ шудааст. Дар эъломия иддао шудааст, ки ба аъзои ҷабҳа осеб нарасидааст. Ҷабҳа ҳамчунин мегӯяд, дар даргириҳои 11 рӯзи гузашта дар вилояти Бадахшон даҳҳо тан аз афроди толибонро кушта ва захмӣ кардаанд. Ин даргириҳо дар вулусволӣ ё ноҳияи Шуҳадо сурат гирифтааст. Гуфта мешавад, ки толибон нерӯҳои зиёдеро аз Қундуз ба вилояти Бадахшон фиристодаанд. Ҷабҳаи муқовимати миллии Афғонистон эълон кардааст, ки дар як моҳи охир ба постгоҳҳои толибон дар Кобул, Бадахшон, Тахор, Бағлон, Парвон, Кописо ва Нуристон ҳамлаҳо анҷом додаанд. Бо таваҷҷӯҳ ба вазъияти ҳозираи Афғонистон баррасии мустақили чунин иддаоҳо душвор аст. Бахши як рӯзи таърихро ҳамкорамон Хиромон Бақозода тақдиматон мекунад, ки муҳимтарин таҳаввулоти таърихӣ дар рӯзи 22 августро фаро мегирад. Бисту дуюми августро Созмони Милали Муттаҳид рӯзи гиромӣ дошти қурбониёни адовати динӣ эълон кардааст. Ин сана ба хотири ёдбуди қурбониёни хушунат ба хотири бовар ва эътиқодҳои мазҳабиашон таъсис додааст, ки ҳамасола дар бисёр кунҷу канори ҷаҳон боиси қатли даҳо нафар мешавад. Ҳадаф аз ин сана аз байн бурдани адовату бадбинии миёни гурӯҳҳои мухталифи динӣ ва тарбияи эҳсоси эҳтиром ва таҳаммулпазирӣ ба фарҳангу суннатҳои гурӯҳҳои мухталифи қавмиву мазҳабӣ аст. 22 августи соли 2012 дар шаҳри Хорух яке аз раҳбарони ғайрирасмии вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон Имомназар Имомназаров кушта шуд. Ҳамлагарони ношинос ба хонаи ӯ 2 норинҷак партофтанд. Мақомот гуфтанд, Имомназаров низ дар куштори генерал Абдулло Назаров, раиси Кумитаи давлатии амнияти миллии Тоҷикистон дар вилояти Бадахшон даст дорад. Худи Имомназаров ин иттиҳомотро рад карда гуфта буд, ки мехоҳад вилояти Бадахшонро як макони орӣ аз коррупсияву беназмиҳо бинад. Моҳи августи соли 2002 дар шаҳри Прага нависанда ва журналисти собиқадори Радиои Озодӣ Салими Аюбзод китоби навашро дар бораи таърихи қарни бисти Тоҷикистон аз чоп баровард. Ин асар яке аз кӯшишҳои дигар ба бознигарӣ ва бозҷӯиҳо дар таърихи зиёда аз 100 соли тоҷикон аз давраи истилои Русия то истиқлолияти давлатии Тоҷикистон мебошад. Муаллиф гуфтааст, бо истифода аз манхазҳои нодири таърихӣ, назари таърихшиносони шинохта ва суҳбати шоҳидони айнӣ ба хеле аз ногуфтаҳову нимгуфтаҳои таърихи беш аз садсолаи мардуми тоҷик рӯшанӣ афканд. Субҳи имрӯз дар бонкҳои тиҷоратии Тоҷикистон 1000 рубли русӣ то 116, 117 ва 100 доллари амрикоӣ бошад, то 1097 сомонӣ арзиш дорад. Қурби расмии Бонки миллии Тоҷикистон барои имрӯз чунин таъин шудааст. Бинандагони азиз, муҳлати ҷудошуда барои барномаи Навид ба анҷом расид. Хабарҳои аз ин бештарро дар сомонаи Радиои Озодӣ бо нишони озодӣ.org ва Озодӣ моби пайдо кунед. Фардо дар ҳамин вақт ва соат шуморо интизорем. Худо нигаҳдоратон.